ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашр навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзили шумост. бинандагони азиз, нахуст мутаваҷҷеҳ бошед ба қарори раиси шаҳри Панҷакент. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи даъват намудани иҷлоси 17-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум мутобиқи моддаҳои 12, 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ қарор мекунад. иҷлоси 17-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум санаи 25 декабри соли 2023 соати 10 дар бинои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент даъват карда шавад. ба рӯзномаи иҷлоси 17-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум масъалаҳои зерин пешниҳод карда шаванд. ҳисоботи раиси шаҳри Панҷакент дар бораи фаъолияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар соли 2023, тасдиқи буҷети шаҳри Панҷакент барои соли 2024 ва иҷрои буҷети шаҳри Панҷакент барои соли 2022, дар бораи муқаррар намудани меъёрҳои андоз ва пардохтҳои ҳатмии маҳаллӣ дар ҳудуди шаҳри Панҷакент барои соли 2024, ҳисоботи комиссияи доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба масъалаҳои илм, маориф, фарҳанг, сиёсати ҷавонон, ҳифзи иҷтимоӣ, сиҳатии омма, ҳифзи табиат, масоили оила ва занон. ҳисоботи вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр вакил аз ҳавзаи интихоботии Артуҷ таҳти рақами 28 Далер Насриддинов оид ба тасдиқи қарорҳои раиси шаҳр. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Сулаймонов вогузор карда шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. дар шаҳри Босонияи Панҷакент бунёди иншоотҳои замонавӣ ба муносибати 35-ин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо суръат идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти сохтмони бинои нави комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва фаъолияти маркази дандонпизишкӣ ва истеҳсоли мебели соҳибкор Исфандиёр Шарифов шинос гардида дар назди роҳбарону масъулон дастуру супоришҳои мушаххас гузошт. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигari барнома. با مقصد آشنایی پیدا کردن از رفت کارهای ساختمانی و بازدید از کارخانه‌ها، رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدخالق با فعالیت یک قطار انشاءات شناس گردید. نخست رئیس شهر با جریان ساختمان بینای نوی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند در کوچه سلامیدین شراپوف شناس گردید. انشاءات مذکور از جانب پودرچیان شرکت بیناکاری اصل بنیاد گردیده، آن از 3 آشیانه و تهخانه عبارت می باشد. همچنین دارای اتاقهای بر هوای کاری، مجلسگاه و دیگر حجره‌های یاری رسان می باشد. ضمن شناسایی رئیس شهر پنجکند از جریان کارهای ساختمانی با رهبریت کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند و بیناکاران جهت انجام با صفت آن استفاده مصالح ساختمانی خوش صفت دستور و سپارش‌های مشخص داد. همچنین رئیس شهر پنجکند با فعالیت مرکز دندان پزشکی شناس گردیده، با رهبریت و کارمندان آن صحبت نموده جهت خدمت رسانی با صفت به اهالی دستور داد. در پهلوی این مرکز کارگاه استحصال مبل رخش فعالیت میکند و طبق درخواست ساکنان مبل های زمانوی را برای کارگاه، مهمانخانه و منزل های استقامتی با طرح زیبا و صفت بلند پیشنهاد مینماید. رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدخالق ضمن شناسایی با فعالیت این کارگاه جهت براه ماندن خدمت رسانی خوب طبق ذوق و درخواست مزاجان توصیه ها داد. ضمن بازدید از انشاءات ها رئیس شهر پنجکند همزمان با فعالیت مؤسسه دولتی کاخ لایق شناس گردیده، با کارمندان یک قطار تشکیلات و کارخانه هایی که در این بنا فعالیت میکنند صحبت صمیمی انجام داده برای در مهلت کوتاه به پایان رسانیدن کارهای تعمیری دستور داد. گزارش صبرین اکرم و ورشا حسین صالحов.
ҳанӯз санаи 10 марти соли 2023 таҳти рақами 101 қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи таъмини фаъолияти бонизоми нақлиёти мусофиркашонӣ ба шаҳри босонии Панҷакент воридшаванда содир шуда буд. аз беназоратии мутасаддиён баъзе бандҳои ин қарор риоя нагардид ва дар хиёбони марказии шаҳр ба тамбашавии воситаҳои нақлиёт оварда расонид. бо мақсади иҷрои қарори мазкур гурӯҳи кории санҷиши навбатӣ доир гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. дар заминаи иҷрои қарори раиси шаҳри Панҷакент аз 10 марти соли 2023 таҳти рақами 101 дар бораи таъмини фаъолияти бонизоми нақлиёти мусофиркашонӣ ба шаҳри Панҷакент воридшаванда гурӯҳи корӣ дар ҳайати сармутахассисӣ шӯъбаи иқтисод ва савдои мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Мақсуд Нурублоев роҳбарият ва кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент санҷиши соҳавӣ анҷом доданд. дар ҷараёни санҷиш маълум гардид ки на ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ талаботи ин қарорро риоя мекунанд ки дар натиҷа бо ворид шудан ба хиёбони марказии шаҳри Панҷакент махсусан дар атрофи бозори марказӣ моҳҳои охир тамбашавӣ хеле ташвишовар ба мушоҳида мерасад. гурӯҳи корӣ бо сардорони бригада ва ронандагон суҳбатҳои алоҳида анҷом доданд. онҳо ба онҳо бори дигар таъкид сохтанд ки дар асоси қарори раиси шаҳри Панҷакент барои истгоҳи асосии воситаҳои нақлиёте ки аз хориҷи шаҳри Панҷакент ворид мешавад аз ҷумла аз ҷониби самти шарқ дар саристгоҳи қаволаи шаҳр ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди одил, дар самти ғарб дар стансияи таъмири автомобилҳои ВАЗ, дар самти шимол дар назди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Идилвис, дар самти ҷануб дар майдони кӯпруки Сои Зебон воқеъ дар назди пойгоҳи нақлиёти боркашонӣ ҷамъияти саҳомии кушодаи боркашон муайян карда шудааст. ба ронандагони воситаҳои нақлиёте ки дар ин самтҳо ҳаракат мекунанд ва ҳар субҳ ба шаҳри бостонии Панҷакент ворид мешаванд аз тарафи кормандони бозрасии давлатӣ бори дигар таъкид гардид ки дар сурати иҷро нашудани ин талаботи қарори раиси шаҳри Панҷакент нисбати онҳо мутобиқи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон муҷозот пешбинӣ шудааст. сардори шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Заур Атохуҷазода ба мо изҳор дошт ки воқеан мо тасмим гирифтем ки дар самти иҷрои ин қарори раиси шаҳр тамоми имкониятҳо ва нерӯи кормандони бозрасии давлатии автомобилро равона намуда барои дар 4 минтақаи муайяншуда минбаъд воситаҳои нақлиёти воридшаванда ҳамчун истгоҳ пешбинӣ мешавад ва дар сурати риоя нашудани ин талабот мо тасмим гирифтем ки нисбат ба чунин ронандагон тадбирҳои таъсирбахш андешида хоҳад шуд. гузориши Аббос Ҳамдосода ва Хайём Ҷураев. сокини шаҳри Панҷакент хонандаи синфи ҳафтум Бақоев Зубайдулло дар мусобиқаи байналмилалии пауэрлифтинг ё худ сеҳарба ки дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия баргузор гардид соҳиби медали тилло ва ҷойи аввал гардид. истиқболи ин хонандаи варзишгар дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 бо маросими хотирмон ташкил гардид. ифтихори шаҳри Панҷакент номбардору парчамбардори миллати тоҷик боз як нафар зиёд шуд. хонандаи синфи ҳафтуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 шаҳри Панҷакент варзишгари ҷавон Зубайдулло Бақоев дар мусобиқаи байналмилалии пауэрлифтинг ё худ сеҳарба
ки дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия баргузор гардид, иштирок намуда, сазовори ҷои аввал ва медали тилло гардид. Дар саҳни мактаб таҳти садои карнай ва доира маросими тантанавии қабули варзишгари ҷавон баргузор шуд. сарвари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 Аҳророва, хонандаи муассиса, ғолиби мусобиқаи байналмилалӣ, омӯзгорону хонандагони таълимгоҳро бо ин рӯйдоди фараҳбахш табрик намуд. мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент Улуғбек Ҳусейнов ғалабаи Бақоев Зубайдуллоро барои варзишгарони шаҳри Панҷакент тӯҳфаи навбатӣ дар арафаи соли нави мелодӣ маънидод карда, дар маросими тантанавӣ сипосномаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳрро ба ғолиби мусобиқаи байналмилалӣ Бақоев Зубайдулло тақдим кард. дар ин маросим аз тарафи муассисаи давлатии мактаби варзиши шаҳри Панҷакент низ Зубайдулло Бақоев бо тӯҳфаи пулӣ сарфароз гардонида шуд. омӯзгорону хонандагони таълимгоҳ аз комёбии варзишии Зубайдулло Бақоев бо фароҳу ифтихор сухан гуфтанд ва ӯро бо ин ғалаба муборакбод гуфтанд. ман ибрат шудам ки ҳамсинфи мо Зубайдулло дар Федератсияи Россия ҷои якумро ишғол намуда. боиси ифтихор аст ки Бақоев Зубайдулло ҷон дар чемпионати ҷаҳонӣ дар шаҳри Москва аз рӯи 2 намуд чемпион гаштанд ва мо авлод аҳли оила аз ин бисёр фахр менамоем. ин кас як бачаи боодоб, аълохон ва бисёр интизоми хуб доранд. хонандаи муассисаи мо Бақоев Зубайдулло дар мусобиқаи байналмилалӣ ҷои аввалро ишғол намуда омаданд. ин хурсандии ҳамаи мо, хурсандии муассисаи мо ҳаст. чунин хонандаи ҳамин мактаби мо рафта қоил каромад. ногуфта намонад ки Бақоев Зубайдулло дар оилаи варзишгар ба воя расидааст ва аҳли оила аз ин пирӯзи ӯ шоду масрор мебошанд. мо умед мекунем ки ин варзишгар дар оянда низ шӯҳрати варзиши тоҷикро боз ҳам баланд мебардорад. ман мехоҳам ки ин хонандаи мо ҳоли ҷавон аст, ба мусобиқаи ояндаи тайёр шавад, ҷойҳои баландро сазовор шавад, ҳама вақт сари боло кади парчами тоҷикистони моро боз ҳам боло бардорад. зафар ёрад бод хонандаи азиз. ман фикр мекунам ки ин давомдиҳандаи касби падарашон ҳастанд ва боз ҳам ба қуллаҳои баланд мерасанд. ман аз номи худам, аз номи аҳли оилаамон Зубайдуллоро бо ин дастовардашон табрик менамоям. барояшон бурдбориҳои баландро орзу мекунам. гузориши Муиниса Атамуллоева ва Шоҳусайн Солеҳов. тамошобинони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. дар рӯзҳои истироҳатӣ барои ҳар яке шумо истироҳати хушу бо фароғатро хоҳонем. хайр.